Салому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракату. Дӯстони азиз, Парвардигор нигаҳбони ҳар як кадоми шумо бошад. Дӯстони азиз, як ду рӯз пеш як модари мо, ки дар қади кӯчамон хоҳари мо гирифт, ҷобаҷо кард, мақсад, ба хона дар таъминш кард, дар балкон ҳам хоб буд, зато тай, мақсад, дар таи бори Худо, дар таи нами анвори бар хоҳари исломӣ буд. Раҳмат кунад падару модарата, хоҳарҷон. Дӯстони азиз, ба ҳамон хайри кардаи шумо, картера ки мондем, биё пештар, кашералӣ, 57 892 рубл ҷамъ шидааст. Ин ягон суми, бародарои азиз, нигоҳ кунед, ки ягон сумаш ами снимать кардагӣ нест. Ҳозир модарҷон, иншоалло, полный, мақсад, раҳматгӯии шуморо мекунад, барои миннатдоригӣ мекунад барои хизматҳотон. Хулоса, 57 000 ҷамъ шидагӣ дар ҳамин картаи хоҳарҷон. Модарҷон, чӣ мегӯй мардума? Гап зан, модар, гап зан. Ай Худой, мардум, халқ, ду ҳазор раҳмат шумода, ҳазор раҳмат, ки даст ма гирифтем. Бачама мегирим, ҳозир мерам. Бачам имрӯз натонист дигар. Хонаи ами занакида будем, омадам, шабити чира нафаҳмид. Ҳамози Худо баракатон дар ай пули шумо ҷамъ кардагӣ, бачама мегирим, мерам Тоҷикистон. Ҳазор раҳмат шумо ба кӯмаки кардагидон. Худо нигаҳбонтон бошад, ба кисум ёрдам кардагидон. Ҳамози мегирим, бачама, мерам. Модарҷон, ягон сухан бошад? Ҳазор раҳмат ба ҳамаи ғарибое, ки ами модара дастгирӣ кардем. Аввалш Худованд худаш, баъд ами як қисми шумо буд, ки ози модар да билет мегирем. Хайнаи аком дани, ҳазор раҳмат. Саргардон шуда, ё дар ҷиноза будан бечоро. Имрӯз и бача то бегара моро азоб дод. Ами мардума бечороро телефон кем, на омадан, дастгирӣ кардан. Ина хай, суми шумоам буд, як рӯз шуморо Худованд ҳазор бута. Ина билетш мегирем, ина роиш мекунем, меравад, иншоаллоҳ. И хайри кардагитон Худованд беҷавоб намемонад. Худо дар ҷое бошен, Худованд нигаҳтон будора, Парвардигор. Раҳмат, бародарои азиз. Мутаассифона, модарам мо маъан кардаем, додара каравон кардаем. Додар аҳволаш хеле вазмина, ба ҳам хотир модара бояд роҳӣ кунем Тоҷикистон. Хулоса, аз ин ки ҳозир, иншаалло, билетш мегирем, аҳми сум, иншаалло, роиш мекунем, бо ёрдамаш мекунем болоӣ ва соқ салом ба Тоҷикистони худ номрасем, бо ватан дигаре. Ба ҳам хотир раҳмат кунам падари ҳар як кадоми шуморо, ки хизмат кардед. Дар миё камакак асабонем, да ҳаяҷонем. Саломат бошед, дӯстони азиз. Гапза дига намешавад. Раҳмат кунам. Омин. Гап зан. Ҳазор раҳмат шумо дар, ҳазор раҳмат. Тоҷикем, коми боша, халқи ёрдамам кардед. Ҳазор раҳмат мустонеҳта, акашда, ҳамаи ҷуро, ҳамада ҳазор раҳмат, ки ёрдамам кардед. Ҳазор раҳмат, якитона фуромӯш намекунам. Ҳамин бачама ба Тоҷикистонам барам сахту саломат. Ҳазор раҳмат шумо, некиётон ягонта фуромӯш намекунам. Бабахшед ҳаматон. Ҳазор раҳмат, коротон ҳама вақт баром бошад. Дӯстони азиз, ҳозир, иншоалло, бо дальше нишон медиҳем, чӣ хел ба Тоҷик мерем, аэропорт чӣ хел равонш мекунем, иншоалло. Модар ҳаяҷонай, вазъияти бачаш хеле вазмиранг аст. Саломат бошед, дӯстони азиз, Худо нигаҳбонтон бошад. Иншоалло, давоми видеоро бо тамошо кунед. Худо нигаҳдор, ассалому алайкум. Ба Тоҷикистонам, Худоҷон, ман дар мулки ғарибга чикор мекунам? Бачам касал шуда, чорам қатиш нигоҳ кунам. Худо, ҳазор раҳмат ба халқи ами Россия, ки тоҷикон коми боше, ёрдамам кардед, дар пастӣ задам. Ҳаматон ҳазор раҳмат. Соқ саломат ба Тоҷикистон наравед. Раҳмати калон ба ҳаматон, ба Муллосоле ҳазор раҳмат. Яна, бародаро, пули билета 47 000 чанд? 47 000 гузар, скидка кард, 2000 бо билет фурӯшам. 2000 дигар. О, тамом. Не, бародари тоҷик ҳамаш дар хизмат, Аллоҳ нигаҳбон Биё, боша. На, билет шукр. чӣ гирифтем, хай, бо аэропорт мерем, иншаалло. Биё, суратш бигир, партош ба ака Ҷамолиддинов. Раҳмат шумо да ҳаматон. Як бачам соқ салома ба Тоҷикистона барам. Некиётона фуромӯш намекунам. Бубахш, бубахш, хонатона чӣ кардам. Ака Ҷамолиддин, ина гузарондам, иншоалло. Хай, дахмаи холашка, холашка хеле хизмат кард, рост гап. Равон кардам, боз ба аэропорт мерем, илтимос. Ҳам, дӯстони азиз, як борга ассалому алайкум. Алҳамдулилло, ки ина дар раҳ рафта истодем, аэропорти Дамадет, қати акаи Шералӣ, қатини модар, иншоалло, дар пешаге қори Муҳаммадҷон. Ин, алҳамдулилло, як ҷоя сарҷам. Бародар мазаш нест, чора хова дар ҳаминҷа. Иншоалло, ҳол бо ба аэропорта мерем, равон мекунем, бо, иншоалло, дальше мебинем. Худо, амони Худо. Видеоро дастгирӣ кунем, ҳаракат кунем, ки ҳама вақт дастгири мардуми муҳоҷир, яъне мардуми ниёзманд, хоҳар, модар, бародар, касе набоша, иншоалло. Дунё киро ҳеч. Дӯстони азиз, алҳамдулиллоҳ, хайна расидем дар неи Дамадет. Иншоалло, боз овардаи содиянаш. Иншоалло, берем, соқ саломат сувориш мекунем, мерава, иншоалло. Дар дуогӯ боше. Соат 1 шава, 12, субҳаналло, 12 шава, иншоалло. Дуогӯ боше. Ин мардума бинед, он касале овардаистем. Давидем, алҳамдулиллоҳ, успеть кардем. Соат 12:00 ҳозир меян, иншоалло. Ина бачака овардан, алҳамдулиллоҳ. Ҳами регистрация ра расидим. Хеле дайро кардем. Справки требовать, понимаете? Чтобы проблем не было. Мы-то что? Вот так идет, сейчас там 200 таджиков. Потом как хитро раз бигир, 100 фоизи фаҳмидӣ? Знаешь, хела? Ту 100 фоизам? Все нормально, бусам. Хта соз бигирӣ, ҳамаш хуб мешавад. Хуб, ҳоз дигаме. Барта, барта мерем, та мерем баъд. Дӯстони азиз, алҳамдулиллоҳ, ина бачака овардем дар кресло. Соқ саломат, иншаалло. Модар, ҳамаш хуб мешавад, модарҷон, ҳеч зиғ наше. Метимаш, метимаш. Ина қори Муҳаммадҷон, акай Шералӣ. Алҳамдулиллоҳ, дасташон. Вот они. Вот забери. Совершенно здоровый. То есть он просто упал, немножко у него хромает. Вот. Ну, мы, можно тут я его их, да? То есть иногда говорит эти слова, а так он нормальный вообще. Модарҷон, ба чора чӣ гуфтани? Мардуми тоҷик вай намебинад, рӯ нумоё нест, ташиш гап зан. Ҳазор раҳмат, мардуми тоҷик, ғарибо. Худои худовандо, ҳама вақт коротон ба барор боша, худоҷон. Чӣ хеле ки дар бари ман чихти садаи фарзандам мегирам, бози Тоҷикистон мерам. Ҳазор раҳмат шумо, ҳама вақт дар потон хон. Саломат бошед. Омин. Худои худованд. Омин, саломат бошед. Раҳмат шумо. Ҳо, иншоалло, пури тоҷикай ташиш наша, модарҷон, ҳамаш хуб мешавад. Модар, агар Худо нигаҳбон боша, бародарои ғариб. Ҳазор раҳмат, акай Шералӣ, раҳмат кунад падарта барои хизматот. Саломат бошӣ. Ин ака Қори Муҳаммад, машаалло, фиқум. Айна, алҳамдулиллаҳ, алҳамдулиллаҳ, омадем, равонаш кардем, алҳамдулиллаҳ, модарам. О, ина ҳамҷа. Фақат худо эҳтиёт кун. Иншаалло, иншаалло. Хуб, модарҷон, майли, паноҳи Худо. Саломат бошед, саломат бошед. Аввалаш худованд кӯмаки шумо буд, ки модара билет гирифтем, иншаалло, равонаш кардем. Иншаалло, ин корро давом битед. Канали бародар Тоҷ таксияи чиз чӣ мекунӣ, чӣ мегӯяд, таксопарк хеле дора, подключать Яндекс Яндекс мекунем, медурем, иншоалло. Ссылка ша мемонам, гап занем ва дар ҳақ дуогӯ боше. Ин кори ҳар як тоҷика, кори ҳар як мусалмона, ки бояд дастгирӣ кунем тоҷики хидмат дар ин шаҳрҳои ғарибӣ. Алҳамдулиллаҳ, роиш кардем, рафтам беташвиш. Худо нигаҳбонту боша. Ассалому алайкум.